салом дӯстони азиз ва муҳоҷирон, касоне ки бор доред мехоҳед ки ба Тоҷикистон равон кунед, пас мушкили шуморо ширкати бародармон Набиҷон ҳал мекунад. Дӯстони азиз, борҳои шуморо аз Москва ва Московская област ба тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. Ин бародармон чандсола дар ҳамин кор таҷрибаи корӣ дорад. бо хости Аллоҳ бе ягон мушкилӣ борҳои шуморо равон мекунад. Марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед, аз номи сомонаи мо Насим Диҷей салом расонед. дӯстони азиз, касоне ки блогер шидан мехоҳед, марҳамат сарошна якта канали арзон. подписчикош 18820 обуначӣ дорад ки мисол ҳозир дар ин момент YouTube суми хуб додеса шерӯнар. бо нархи арзон сарошна фурӯшӣ, нархаш 1800 сомония, боз гуфтагия ки муомила дорад шерӯнар. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки каналхар бошед, бо нархи 1800 сомонӣ дар WhatsApp +7 906 095 56 86 каде метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, канал ягон жалаб, ягон исоса надорад. то заҳакай фақат мегирӣ, видео мепардозӣ, соатҳоро ҷамъ мекунӣ, ана яъне ки аз пайи пулкоркунӣ мешавӣ. марҳамат дӯстон, дар WhatsApp нависед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. ба як акар шерӯнар замин дар гоҳи аз шаҳри Душанбе аз поёни корвон. Гуфтагия ки як сотиқ ё ин ки якним сотиқ дар корай, срочно мехара, пулш тайёра шерӯнар. Кадоме ки аз замин тарафҳо аз шаҳри Душанбе аз поёни корвон замин доштагӣ бошед, ина марҳамат ҳамин акамон хулоса пулш гуфтагия ки тайёрай. рақамҳои WhatsApp +7 966 077 10 10 метавонед занг бизанед. иншоалло ки бо нархи арзон ва срочно гуфтагия ки мехарам. марҳамат дар WhatsApp-шон нависед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Иттифоқ. дар хона ҳастаи шербачо якто калидор ва дар 3 сотиқ замин хона ҷойгир шудааст. гирду атрофаш маҳкам, оби свет ҳастай, нарша 280,000 сомониш мегӯяд. боз гуфтагия ки хонаро биё аз пеш бибин, савдо дар назди хона иншоалло ки боз арзон мешавад. рақамҳои WhatsApp ва рақамҳои дастиш 987 75 55 96 каде метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. дӯстони азиз, дигари эълони мо аппарати фурӯшӣ ҳастаи яъне ки бизнеси тайёр, аппарати семенблок ва брусчатка истеҳсоли Россия мебошад. ҳамин аппарат срочно гуфтагия ки мефурӯшаш. нарша 65,000 сомониш мегӯяд. бародари азиз, иваз карда мешавад ба ягон мошини майдақатӣ. ба мошинам гуфтагия ки иваз мешавад. қарор дорад адресаш дар ноҳияи Абдураҳмони ҷомеи пешина, Кӯйбеш. дута рақам дорад. рақами WhatsApp-аш рақамҳои расискиянд +7 926 985 63 08 кад метавонед занг бизанед. ва дӯстон, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ ё ки аппаратҳои фурӯшӣ дошта бошед, мо дар роя кунед, реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. лайкҳоро бизанед. раҳмати калон барои дастгиритон. ва дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш. Savxozi Vaxshta гуфтагиай. 3 дар хона дар 10 сотиқ замин хона сохтагиай. Оби свет гуфтагия ки мушкилӣ нест. Инаи даруни
оғилшаи оғули 14 ба 9 дорад. нархи хонаро ҳамагӣ 370 сомониш мега. гирду атрофаш маҳкам широнар. боз хонаро биё аз пеш бибин. савдо дар назди хона иншоалло ки аз 370 сомонӣ савдои хуб яъне ки арзон мешавад широнар. рақамҳои ватсапаш +7 996 270 47 67 ва рақамҳои дастиш яъне ки рақамҳои тоҷикиш 905 60 44 66 қадр метавонед занг бизанед ва маълумоти пурра аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, Булёни Поён, тарафҳои Дурахшон 1. масоҳати заминаш 8 сотиқ заминай ва хона дар хонаҳай. свет ҳастай гуфтагиай об ба наздикӣ мешавад ва дар наздикиаш мактабу магазину балнитса садик хулоса садик неширонар бахшиш масҷид ҳастай. дар хона нарша 170 сомониш мега. боз гуфтагие ки муомилаи хуб ҳам мешавад. рақамҳои ватсапаш охириш 6285. метавонед тариқи ватсап дар тамос бароед. ва дӯстон, инак ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Бухтар, пешина Қурғонтепа. хона қарор дорад гуфтагия дар Қизилқалъа пеши мазоро. 3 дар хона ҳамаи чиз дорад. нав ремонт кардагием. маълумоти бештар тариқи телефон. 4 сотиқ замин нарша 280,000 сомониш мега. дӯстони азиз, гуфтагия ки видеорам доред. видео ҳам дорам, метавонед дар ватсап нависед. иншоалло ки видеоша роӣ мекунед, тамошош кунед. рақамҳои ватсапаш 974 62 22 21 қадр метавонед занг бизанед ва маълумоти пурра аниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас кунед. ба хотири меҳнатҳои мо широнар лайкҳоро фаромӯш накунед. раҳмати калом барои дастгиритон. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Обушорон. 3 дар хона 6 сотиқ замин калидор бания дарунӣ ҳастай. веранти калон. хонаҳо ремонти замонавӣ дорад. обу свет пастай яъне ҳастай. барак аловхона, ҳоҷатхона, ҳизумхона ва боз як банячаи дигар дар берун ҳастай. алиш мешавад ба сехонага яъне ки ба сехонага квартира. нархи хона широнар 360,000 сомониш мега. 3 дар хона 6 сотиқ замин. марҳамат, метавонед дар рақамҳои 986 11 11 94 қадр занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Зафаробод. хона духонага калидор ремонт кардагӣ подвал ҳам дорад. ошхона, анҷомхона, бания, ҳоҷатхона, косметик яъне ки камтар ремонтталабай. ҳамсояҳои хуб дорад. оби свет без проблема. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Зафаробод яъне чойхона. аз роҳ поён таги роҳ. магазин, масҷид, мактаб, остановка ҳамаш дар наздики хона ҳастай. документҳои хона всё гуфтагия ки отлично ҳамаш созанд. просто даномад мекунӣ, зиндагӣ мекунӣ, толка продажа. 3 дар хона 5 сотиқ замин широнар нарша 190,000 сомониш мега. марҳамат, дар ватсап метавонед нависед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. поёни Коровон ба Демост 4 километр поён. хона заправкаи Фирӯзда 250-270 метр аз роҳи Калон боло ҳастай. хулоса оби свет ҳастай.
то хонара ҳама асфалт ва симент кардагиай. ва дӯстони азиз, яъне ки 5 дар хона 5 содиқ замин нархаш 329 ҳазор сомониш мегӯяд. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 918 67 39 39 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳастаи хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Фирдавсӣ, назди мактаби 43. 4 дар хона, масоҳати заминаш 8 сотиқ заминай ва гуфтагие ки баняи дарунӣ дорад. дӯстони азиз, нарша 130 ҳазор сомониш мегӯяд. ина марҳамат, касоне ки аз шаҳри Кӯлоб хонаи арзон гуфтиста будин, барои ғарибачаҳои тоҷика ина шеровинар марҳамат метавонед дар рақамҳои 551 11 38 60 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, раҳмати калом барои дастгирдан, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. худованд нигаҳбонтон бошад. хайр дӯстон.